Ҳадисест, ки Имом Муслим ривоят кардааст. Пайғамбар мега: «Инна Аллоҳа халақа Одама ала суратиҳ». Худованд Одама бар сураташ, бар сурати хеш халқ кард. Мо дар ин мавзӯъ суҳбати муфассал доштем, ки қавли дуруст он аст, ки ҳамо аш замир меояд ку, ала суратиҳи, бар сураташ, ҳамун замир ба одам ауд мекунад, ба одам мегардад. Яъне одама ба сурати одам халқ кард. Одам алайҳиссалом аввал аз нутфа пайдо накард, ки баъд чақалоқ шава, тифлак шававу баъди ӯ ҷавон шававу баъд миёна умр шава. Не, яки якбора Одам алайҳиссалом ҳам мисли як ҷавонмарди қоматаш 60 зироъу паҳнии китфош 7 зироъ халқ кард. Ало суратиҳи маънош ҳамин аст. Аммо бузургои тасаввуф, орифо, ҳамира шарҳ додиян: ало сурати, яъне бар сурати худаш, бар сурати Худо. Ва Имом Ғазолӣ шарҳаш мета, ки охи, Худои таоло бемисл аст, бемонанд аст, чӣ хел ба сурати худаш халқш мекунад инсона? Мега, иҷа ғараз рӯҳи одам аст, ки рӯҳи одамам касе надидааст, чӣ навъ аст, чӣ рақам аст, чӣ шакл дора, чӣ ранг дора. Аз ҳамин хотир, азбаски Мавлавии Румам яке аз ҳамон орифо аст, ҳамун қавли урафоро дар иҷа ихтиёр кардааст. Аммо боз таъкид мекунам: халақаллоҳу Одама ала суратиҳ ҳадиси саҳиҳ аст, ҳадиси Бухорӣ ва Муслим аст. Аммо суратиҳи, замири ҳамун аш замир ауд ба сӯи одам мекунад, яъне бар сурати одам халқш кардааст. Халқи мо бар сурати худ карда ҳақ, васфи мо аз васфи ӯ гирад сабақ, чунки он халлоқ шукру ҳамд ҷуст, одамиро мадҳҷӯӣ низ хуст. Вақте ки халлоқ, худованди офарандаву ризқу рӯзирасон, худ шукру ҳамд талаб кард, аз мо талаб мекунад, ки ҳамди Худоро бигин, шукронаи неъмати Худоро бигин, одамизодам ҳамира дӯст медорад, ки васфш кунанд, таърифш кунанд, ситоишш кунанд. Хоса марди ҳақ, ки дар феъл аст чуст, бардамад зин бод чун хики дуруст. Вар бувад ноаҳл зин боди дурӯғ, хики бидридааст кай гирад фурӯғ? Агар одам одами аҳл боша, ҳақиқатан ба ҳамун таъриф лоиқ боша, ҳар қадар ки таърифу тавсифш кунанд, ҳамон пурратар мешавад, комилтар мешавад. Мисле ки вақте агар як машки дуруста пур кардӣ, хушрӯ мешава, пурра мешава, одами комилам ҳамун хел мешава. Ҳазрати Имоми Аъзам Абу Ҳанифа боре дар роҳ мерафт, ду марда дид, ки ба ҳамдигар суҳбат доранд. Гуфтан: «Ҳамин ҳазрата меган, дар як шаб 1000 ракат намоз мехонад». Гуфт: «Субҳоналлоҳ, дар ҳаққи мо гапҳоро мегуфтиян, ҳол он ки ман ин қадар намехонам». Мин баъд гуфт: «1000 ракатӣ мехонам». Баъдан бори дигар шунид, ки як ду кас ба ҳамдигар суҳбат мекардан, васфш кардан аз қафо. Гуфтан: «Меган, ҳамин одам шаб то саҳар хоб намекунад». Ҳазрат муддати 40 соли охири ҳаёташ шаб хоб накардааст, шаб то саҳар ибодати Худо мекард. Дар ривоятҳо омадааст, ки хатми Қуръон мекард. Бибинед, аз таъриф одами солиму солиҳ бо ақл пурра мешава, ябора комилтар мешава. Аммо агар ноаҳл боша, ба ҳамун таъриф сазовор нашава, ба бод мегира, ҳавоӣ мешава, мисли машки дридагӣ вори, ҳеҷ вақт пур намешава. Ҳам пуфш мекунӣ, ба аз русу бурмадан мегира, бодаш бурмадан мегира. Пас Худои таолоро пайғамбар гуфт, ки мадҳа дӯст медора. Касе мисли Худо мадҳу ситоиша дӯст намедора. Аз ҳамин хотир аст, ки Худованд худро дар Қуръонаш чӣ мадҳ кард? Мин аҷли золик мадаҳа нафсаҳ. Валайса аҳадун ағяра мин Аллоҳ, мин аҷли золик ҳаррама алфавоҳиш мо заҳара минҳа ва мо батан. Ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: «Ҳеҷ кас аз Худо ғаюртар нест». Ғайрати Худо, он оре ки Худои таоло дорад, касе надорад. Аз хотири ҳамун ғайрат аст, ки Худованди бузург фавоҳиша ҳамаша ҳаром гуфт, хоҳ ошкор боша, хоҳ пӯшида. Зинора ҳаром ҳукм кард, бо зани бегона табассуму ҳиҳӣ кардану салом кардана ҳаром ҳукм кард, зеро ки Худованд ғаюр аст, ғаюрора дӯст медорад, беномусора даюсора нисбатшу нафрат дорад. Лайса аҳадун аҳабба илайҳи лузр, мин аҷли золик анзала алкитоб ва арсала русул. Ҳеҷ шахсе, мега пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, аз Худо дида узра бештар дӯст намедорад. Вақте гуноҳ кард банда ва узрхоҳӣ кард, Худованд хушаш меояд. Аз ҳамин хотир аст ки Худованд китобша Қуръона нозил кард, пайғамбароша ба пайғамбарӣ мабъус карда фиристод ва дар Қуръонаш таъкид кард: ла тақнату мин раҳматиллоҳ инналлоҳа яғфиру зунуба ҷамиа иннаҳу ҳувал ғафуру раҳим. Ай бандагони Худо, аз раҳмати Худо ҳаргиз ноумед нашавед. Худованд ҳама гуноҳҳоро меомӯрзад. Худованд ғафур аст, омӯрзанда аст, раҳим аст, меҳрубон аст, бораҳм аст. Аз ин хотир аст ки Худованд гуфт: инналлоҳа ла яғфиру ан юшрака биҳ ва яғфиру мо дуна золик лиман яшо. Худованд ширка ҳаргиз намебахшад, аммо ӯ гуноҳҳое ки аз ширк камтар ҳастанд, онҳоро аз ҳар касе бихоҳад мепазира ва гуноҳҳошонро мебахшад. Қуръона фиристод ва пайғамбарша фиристод ки пайғамбар ба мардум ҳадиси қудсиро бирасонад ки Худованд гуфтааст: сабақат раҳмати ала ғазаби. Ҳамеша раҳмати ман пешпеши ғазабам меравад, ҳамеша раҳматам аз ғазабам дида бештару зиёдтар аст. Пас вақте ки гуноҳе кардем, муҷрими гуноҳе шудем, бояд ки амали ҳасанаву нек кунему ба сӯи Парвардигор руҷӯъ кунем, то ин ки Парвардигор гуноҳҳои мо ва шуморо биомӯрзад. Тарк кардани гуноҳ маъниш ҳамин аст: тавба кардан ва рӯ ба сӯи амалҳои нек ҳасана овардан. Як бародар дорем, шогирдмонам ҳаст кам кам, алҳамдулиллоҳ, имрӯзҳо дар Русия дар яке аз масоҷиди ҷомеъ имомхатиб аст, мавъиза мекунад рӯзои ҷумъа. Имрӯз телефон кард, илтимос кард ки дар мавзӯи тавба бештар суҳбат кунем. Тавба, зеро ки гуфт ҷавоно ва мардои мусалмону мардои ин сарзамин ки дар Русия кор мекунанд, одатан ҳамун шахсое ҳастанд ки пеш ба зинову ба корҳои ҳаром зиёд даст мезаданд, имрӯз алҳамдулиллоҳ пушаймон шидиянд, ислоҳ шидиянд. Аз ин хотир суол зиёд мешавад ки оё мо тавба кунем, Худои таоло гуноҳҳои пешинамонро мебахшида боша ё не? Бисёр хоҳиш кард ҳамин бародар, номаш Ғуломалӣ аст, ҳоҷи Ғуломалӣ, Худованд нигаҳбонаш боша ӯра ва тамоми бародарои мусалмони моро ки хориҷ аз мамлакати мо дар муҳоҷират ҳастанд ё дар хондан ҳастанд, дар таълим ва тааллум шуғл доранд. Парвардигор аз балову офот нигаҳбоншу бошаву дар зиндагӣ ва касбу коршу баракат ато кунаду Худованд дар роҳи сиротулмустақим ҳамеша қоиму устуворшу бидорад, тавбаҳошуна бипазирад ва Парвардигор мусоадат кунад ки ҳангоме ки ба ёдшу мезанем дар ҳаққи мо дуо кунад, зеро дуои мусофир пеши Парвардигор мустаҷоб аст. Омин ё раббалоламин. Аз ин хотир дар мавзӯи тавба иншоалло муфассалтар ки суҳбат мекунем. Худои таоло гуфтем ки тавбакорора дӯст медорад, тавбаро мепазирад. Имом Термизӣ дар Ҷомеъу Сунани худ ба исноди ҳасан ва низ имом Ибни Моҷа дар сунанаш ба исноде ки имом Бусирӣ дар завоидаш ҳасанаш гуфтааст, ривоят мекунанд аз ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳ, ровии уммат, ки хабари пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалламро барои мо ва шумо умматони он ҳазрат расондааст: изо ахтатум ҳатто таблуға хатоёкум ассамо сумма тубтум латоба аллоҳу алайкум. Садақа Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳазрати Расулуллоҳ мега: агар шумо хатову гуноҳҳо кунед ба ҳадде ки ҳамун хатову гуноҳҳои шуморо рӯи ҳам бигзоранд то осмона бирасад, баъдан тавба кунед, ислоҳ шавед, Худованд тавбаҳои шуморо иҷобат мекунад, ба шарти тавбату сидқӣ бошад. Худованд гуноҳотонро меомӯрзад. Бибинед, чӣ башорати бузурге, чӣ ваъдаи бузурге ҳаст аз барои бародарои мусалмони мо ки ҳаргиз бояд аз раҳмати Худо ноумед набошем. Ноумед будан аз раҳмати Худо куфр аст, ҳамчуноне ки натарсидан аз ғазаби Худо. Ҳамин имон ду бол дорад: якеш ҳамеша бо умед будан ба раҳмати Худо, дуввумаш ҳамеша тарсидан аз ғазаби Худо. Агар якеш ки набошад, имон имон намешавад. Дар Саҳиҳайн омадааст, Бухорӣ ва Муслим ривоят мекунанд аз ҳазрати Абу Саиди Худрӣ. Як қиссаеро аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам барои мо шумо ривоят кардааст, ки ҳазрат фармуд: кана фи ман кана қаблакум раҷулун қатала тисъатан ва тисъина нафса. Мега дар ӯ мардуми қавмҳое ки пеш аз шумо мусалмонҳо мезистанд, як марди қотиле зиндагӣ мекард, ки 99 шахса кушта будааст. Қотили 99 нафар. Фасаала ан аълами аҳли л-ард, суол кард, гуфт: донотарин шахс дар ин сарзамин кӣ боша, ки аз ҳамон як суолу як мушкил дорам бипурсам? Фадулла ала роҳиб, як роҳиба нишонаш додан, гуфтан: ин ҳамин шахс аз ҳама олимтарин аст, ба ҳамин муроҷиат кун. Фаатоҳ фақол иннаҳу қатала тисъатан ва тисъина нафсан фаҳал лаҳу мин тавба. Пеши роҳиб омад, гуфт: ё роҳиб, ман, гуфт, дар тӯли ҳаётам 99 шахса қатл кардам, оё ман тавба дорам? Оё тавбаи мара Худои таоло мепазируфта бошад? Роҳиб гуфт: ло, 99 каса кишта бошӣ, гуфт, рӯд сиёҳ шид, тамом, тавбаи та ҳаргиз дигар қабул намешавад. Ин мард як қотил, як одамкуш, вақте ки бо дар рӯз гуфт, ки тамом, ту масъалат ҳалай, мисли баъзе бародарои хавориҷи аҳмақи мо, ки ҳамаро ҳукм ба куфр мекунанд, муртакиби гуноҳи кабираро, гуфта: дигар ислоҳ намешавад, тамом, тавбат қабул нест. Ин шахс аз фарти ғазаб зад, роҳибам кушт. Факаммала биҳи миа, то ин ки шумораи кишташудаҳош ба 100 та расид, 100 таи пурра шид, гуфт пайғамбар. Сумма саала ан аълами аҳли ларз, баъд суол кард, ки ака кияй дига доно, ягон донои дигарро нишонам битен. Фадулла ала раҷулин олим, далолаташ кардан, гуфтан: пеши фалон шахс бара, бисёр шахси олимай, донишманд аст. Наздаш омад, қол иннаҳу қатала миата нафс фаҳал лаҳу мин тавба. Омад, гуфт: э бародар, ман 100 шахса киштагиям, оё мо тавба дорум? Тавба кардам, Худованд тавба ма иҷобат мекунад? Ин мард гуфт: наам, ва ман яҳулу байнаҳу ва байна тавба. Ман, гуфт, ҳатто ҳамун шахсоеро, ки ҳиҷоб мешаванд байни ту байни тавба, медонам. Дар ин мулк ту зиндагӣ накун, инталиқ ила арди каза ва каза фаинна биҳа унасан яъбудун аллоҳ. Гуфт: ба фалон сарзамин, ба фалон мамлакат сафар кун. Ин мамлакате ки ту зиндагӣ мекунӣ, ҳамаш қотил ҳастанд, аҳмақ ҳастанд, фасоду зинокор. Фалон замин бира, гуфт, дар уҷа мардуме зиндагӣ мекунанд, ки ибодати Худоро мекунанд, мардуми солеҳ ҳастанд. Фаъбуд иллоҳа маъаҳум ва ло тарҷиъ ило ардик. Дар ҳамуҷа ҳамроҳи ҳамун мардум зиндагӣ кун, ибодати Худоро кун, ба ин ватанат бар нагард, гуфт, фаиннаҳа арзу сӯ, зеро ин мамлакати ту як мамлакати фасод аст, мамлакати бад аст. Дар ин мамлакати ту киштору қатл кори хуб ҳисоб мехӯрад. Гумон мекунам, ки хеле ҷавонмард бо ғайрат будааст, ки 100 одама киштааст. Мисле ки як замоно ҳамун воровской закона дар сарзаминҳои Иттиҳоди Шӯравӣ пахш карда буданд, мардум дига ба қонуни илоҳӣ не, ба қонуни дуздо зиндагӣ мекарданд, разборошуна ба қонунҳои дуздо мекарданд. Пас ин мард мега озими раҳ шуд. Фанталақ ҳатта иза насафа тариқ адракаҳу лмавт. Равона шуд, дар раҳ мерафт, нисфи раҳ нав тай карда буд бечора, ки аҷалаш расид. И аҷал кай кор дорад, ки ту пеши мардои солеҳ мерай ё пеши мардои фоҷир мерай? Худои таоло ӯ аҷалро муқаддар карда, соаташ ки омад, тамом, дар раҳ марг дарёфташ. Малакулмавт омад, ҷонша қабз кард, дар ҳамун байни раҳ афтида мурд, ба маконаш норасида. Фахтасамат фиҳи малоикату раҳма ва малоикату лазоб. Дар болош ҳам малоикаҳои раҳмат ҷамъ шиданд, малоикаҳои ҷаннат, ҳам малоикаҳои азобу уқубат, забонияи дузах. Дар болош баъд даъво сар шид. Инош мегӯянд, ки моли мо ҳай, онош мегӯянд: не, ай мо ҳай. Фақолат малоикату лазоб ҷоа тоибан муқбилан биқалбиҳи ила ллоҳ. Малоикаҳои раҳмат гуфтанд, ки охи, тавба кунӣ омада иста буд, бечора тавба карда буд, сӯи мардуми солеҳ ба хотири ибодати Худо омадааст, рӯ ба сӯи Худо кардааст, ира дигар шумо кордор нашавед. Ва қолат малоикату лазоб иннаҳу лам яъмал хайран қат. Малоикаҳо азоб гуфтанд, ки ку шумо як кори хайри ҳамин одама бигем, ҳамин чӣ кори хайр кардааст дар ҳаёташ? Ин бадгаҳар 100 каса куштааст, ягон кори некардагӣ нестай, ин моли мо ай, ба дузах мебаремаш. Фаатоҳум малакун фи сурати одамӣ. Ба амри Парвардигор як малоикае ба шакли сурати одамиҳо назд омад, ки нашинохтанаш. Малоика аст, Худои таоло амраш кард, сурати одамӣ гирифт, пешон омад. Фаҷаалуҳу байнаҳум, гирифтан дар байншу ҳакам таъинаш кардан, гуфтан ҳами одамӣ аст, ҳами чӣ ҳукм мекунад, ҳукми ҳамира қабул мекунем. Бубине, раҳмати Худоро бубине, ки чӣ миқдорае. Фаҷаалуҳу байнаҳум, дар байн мега ҳакам таъинаш кардан. Фақол қису мо байна алардайн фаила айятиҳима кана адна фаҳува лаҳ. Ин малоикае, ки ба шакли сурати одамӣ омада буд, ба амри Худо омадааст, Худои таоло талқинаш кардааст, гуфт, ки байни ҳамин ду замина ҳисоб кунед, қиёс кунед, аз ҳамин ҷои мурдагиш то ватанша ҳисоб куневу баъдан то ҷое, ки нияти сафар дошт, ҳисоб кунед, бубинед, ба куҷош наздиктарай. Фақосуҳу фаваҷадуҳу адно ила ларди лати арод. Вақте ҳисоб кардан, як чанд метр ба сӯи ҳамун замине, ки нияти рафтан дошт, ба сӯи мардуми солеҳ, ба ҳамун наздиктар будааст. Фақабазатҳу малоикату раҳма. Ба амри Парвардигор малоикаҳои раҳматиро гирифтанд, ҷонаш халос шид. Бубине, ки ин Худои бузург чӣ қадар меҳрубон аст. Мо пеш гуфта будем, ёд ту боша, ки агар шахсе нисбати як бародари мусалмон зулм кард, то замоне ки ҳамун мусалмон гуноҳша набахша, ҳаргиз Худованд намебахша. Пас иҷа чӣ навшидааст, ки 100 одама куштааст, 100 одама бо Худои таоло гуноҳша бахшид. Дар ин байн ягон мухолафат нест, зеро ки Худои таоло агар тавбаи бандара қабул дошта боша, агар тавбаи банда сидқӣ боша, Парвардигор ба ҳамун мақтулҳо, ба ҳамун мардое, ки и куштааст, чунон неъматҳое дар ҷаннат мета, ки аз баҳраш мегзарад. Ёдтун аст, ки мо ин қиссара кардам баротон, ки вақте ки соҳиби ҳақ дастбардор намешава, Худованд мега: охи, ин бародара дига ягон ҳасана надора, ки ба ту бита, ту чӣ талаб дорӣ? Мега: Парвардигоро, гуноҳома минус кунед, дар сараш бизанед. Баъд ҳазрати Худовандӣ мега, ки сарта бардор, ту ҷанната тамошо ка аввал, ту даъво тамон, як сарта бардор, неъматҳои мара бибин. Вақте сара мебардораву мебина қасрҳои тиллоиву шаҳре мисли нуқраи хом дарахшон, гуфт: Парвардигоро, ин неъматро барои кӣ халқ кардӣ? Мега: барои ту, ин барои ту аст. Мега: ай Худоё, охи ман о қадар амале надорам, ки ту дар ивази қадар неъмат барои ман битӣ. Барои чӣ кор мера метӣ? Мега: биафвика ан ахик, ин ҳами гуноҳи ҳамин бародарта мебахшӣ ва ҳамаи ҳамин неъматҳоро ма барои ту ато мекунам. Пас бибине, ки вақте шахс тавба куна, Худованд ба ҳамун мардое, ки зиёни ин расидааст, ҳамон қадар неъмате медодааст, ки аз баҳри гуноҳош мегузаштиянд. Тавба бисёр неъмати бузург аст, аз ҷониби Парвардигор ба бандагон ато карда, бояд ба ҳаққи и бирасем. Қасам ба Худо, ақли мо намегирад, то кадом дараҷа дарёҳои раҳмати Худои таоло дар ҷӯш ҳастанд, аммо мо дар хоби ғафлатем. Дарҳои Фирдавс во буд имрӯз, аз бедимоғӣ гуфтем фардо. Дарҳои ҷаннати Худову дарҳои раҳмат ҳама ҳуй аст, нидому мекунанд, ки э банда, тавба кун, аз гуноҳҳо тавба кун, ислоҳ шав. Мо мегӯем: хай, пага шава, ҳоли мусафед шавем, ҳоли пенсионер шем, ба фардову фардои дига мавқуфш мегузорем. Имом Муслим ривоят мекунад аз ҳазрати Абу Ҳурайра, ки боре Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: валлади нафсу биядиҳ лав лам тузнибу لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم. قسم به خدایی که جان محمد در قبضه قدرت اوست، فرمود قسم به خدا، اگر گفت شما گناه نمیکرده و گناه نداشته، خداوند همه تنیس میکرد. ҷои шумо мардуми дигарро халқ мекард, то ин ки гуноҳ кунанд, тавба кунанд, худованд гуноҳошона биомӯрзад. Бибинед, агар мега худои таоло мехост ки ҳама маъсуму бегуноҳ бошанд, фақат ҳамон малоикаҳо кифоя мекарданд. Малоикаҳо ғайри ибодати худо ҳеҷ кореро намекунанд, ҳамеша ба ибодат, ба шукру ба зикри худо машғул ҳастанд. Аммо худованд одама офарид, дунёро дори имтиҳон қарор дод. Вақте дори имтиҳон шуд, хато мекунӣ, баъдан ислоҳ мешавӣ. Куллу ибни одама хатто. Пайғамбар мегӯяд тамоми фарзандои одам алайҳиссалом хатокор ҳастанд, бениҳоят хатокор. Хато бо ба сиғаи муболаға овардасташ, ғайри пайғамбаро. Куллу ибни одама хатто ва хайрул хаттоин таввабун. Беҳтарини ин хатокорҳо мега ҳамон касое ҳастанд ки тавба мекунанд. Бозо, бозо, ҳар он ки ҳастӣ бозо, гар кофару габру бутпарастӣ бозо, ин даргаҳи мо даргаҳи наумедӣ нест. 100 бор агар тавба шикастӣ бозо, дари раҳмати худо ҳамеша боз аст. Биё ай бародарои мусалмон, ҳар лаҳзаи ҳаёт баромо ғанимат аст. Ҳар кадоми мо ва шумо гуноҳҳомо аз мӯҳои сарму зиёд аст. Ин худои бузург барои мо чӣ башоратҳо додааст. Пас аз ҳамин бояд истифода кунем, тавба кунем, рӯ ба сӯи худо биёрем, то ин ки парвардигор гуноҳҳомонро мағфират кунад, то ин ки раҳмати худша боломо нисор гардона, то ин ки дунёву охирати моро ободон бисозад, то ин ки аз оташи ҷаҳаннам мову шуморо наҷот бибахшад, то ин ки вориди ҷаннатулмаъво кунад, то ин ки ба дидори бемисоли худаш бирасонад. Дар иваз тавба кардан дар кор, рӯ ба сӯи ислоҳ овардан дар кор, ҳанӯз ки дер нашудааст. Худованд вақте ки банда тавба мекунад шод мешавад. Банда гуноҳ карда, тавба кард, баъди хато карданаш худованд ончунон шоду масрур мешавад ки бовар кунед дар тааҷҷуб мемонӣ вақте хабарҳои пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гӯш меандозӣ. Дар саҳиҳайн омадааст, дар саҳиҳи бухорӣ ва муслим. Бубине, ман ҳадисҳоеро бароту гуфтаистам ки саҳиҳтарин ҳадисҳо ҳастанд. Аз ҳазрати абдуллоҳ ибни масъуд, фақиҳи уммати исломӣ, фармуд: самиъту расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллама яқул. Аз пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам мега ҳазрат шунидам ки мегуфт: лаллоҳу ашадду фараҳан битавбати абдиҳи лмуъмин мин раҷулин фи ардин давиятин маҳлика. Мега вақте ки банда тавба куна, худованд чунон аз тавбаи банда хушнуд мешавад ки ака тасаввур куне, мега ки як мард дар як саҳрои беобу гиёҳ ба танҳоӣ дар болои як шутур сувор рафтаистай. Маъаҳу роҳилатуҳ алайҳо зодуҳу ва таомуҳу ва шаробуҳ. Болои шутур да мега дар як почаи хирҷинаш обшае, дар як почаи хирҷини дигараш нону таому тиловориву ҳамун давлати сарваташ. Фанома фастайқада ва қад заҳабат. Мерава як дарахтака мебинад дар ӯ биёбони беобу гиёҳ, мега дар ҳамин таи соягӣ андакак истироҳат кунам, хоб кунам, ба сафар ма давом метам. Сарша мемона, хоб мекунад, аз хоб мехеза ки шутур нест. Ӯ шутур василаи наҷоти ӯ мардакай. Шутура арабҳо киштии биёбон мегӯянд. Тасаввур кунед дар биёбоне ки дар ҳазорҳо фарсах ягон ободӣ нест, об нест, гиёҳ нест, шахс бетӯша чӣ хел метавонад ки сафар кунад? Дар сурате ки тӯшаш ҳамаш дар дохили ҳамон хирҷинои шутураш буд, ҳичи ҳамроҳаш нест. Хес ки шутур нест, пая даракш нест. Фаталабаҳа ҳатта адракаҳу латаш. Бечора боло давид, поён давид, то ин ки забонаш аз ҳалқаш зад бурумад. Аз ташнагӣ дига мадори роҳгардиш намонд. Сумма қол арҷиу ила макони лади кунту фих фаанам ҳатта амут. Дига даст дилша аз ҳаёташ шуст. Гуфт ҳамун зери ҳамун дарахт мерам, сарма мемонам то вақте ки худои таоло амонатиша бигира. Дига ман чӣ кор мекунам? Бетӯшат сафар карда натонам дар гармӣ. Фаваdaa раъсаҳу ала соидih лиямут. Сарша дар болои соидои дасташ Яъне ки дастора дар пушти сар монду, сарша дар болош, уҷа болиш набошу, охи сарша монд, ки ҳами хелаки то вақти мурданша дроз бикашаву ба ҳами ҳолат бимбара хоб кунад. Фастайқад ва индаҳу роҳилатуҳ ва алайҳо зодуҳу ва таомуҳу ва шаробуҳ. Гуфтем, ки даста дилша аз ҳаёт шуст аст. Як вақт чашмоша боз кард, ки шутурш дар болои сараш кавша кадестай, нухшор кадестай. Дар болои шутур ҳамун хурҷинош, хурҷиное ки об доранд, таом доранд, тиллову нуқраи мардак дар рӯшон аст. Ака, шумо тасаввур кунед, ки ин мард чӣ қадар хурсанд мешавад. Одаме ки тамом марг аллакай ба марг таслим шидагиай. Дар ҳамиҷа Имом Муслим андак илова кардааст, ин қавл дар Бухорӣ нест. Мега: фаахаза бихитомиҳо ثم قال من شدة الفرح اللهم انت عبدي وانا ربك. Айҷош мега мепара, мехеза, ай маҳори шутур меқапа. Аз бисёрии шодие ки Худои таоло дар қалбаш андохтааст, забонаш мегира, гум мекуна. Ба ҷои он ки бига: «Парвардигоро, ман бандаи осии ту ҳастам, ту Худои меҳрубони ман ҳастӣ, мураббии ман ҳастӣ», баръакс мега: «Худоё, ман мураббии ту ҳастам, ту бандаи ман». Наузу биллоҳ. Ахтаа мин шиддати лфараҳ. Ай шодии бисёра дига забонаш гапша намегира, гум мекуна. Ҳақиқатан ҳамин хел ҳаст. Раҳматӣ падарам қисса мекард, ки дар ҳамин сари Хосор унҷа раҳ надора. Ҳамин камбудии асосиш раҳ шояд набошад. Як макону як мавзее ҳаст, ки бовар кунед, ҳамин курортзеб, бисёр курортзебае. Ҳарчи раҳ надора, фисқу фасод ба уҷо нарасидааст, алҳамдулиллоҳ. Барои як ҷо ба ҷои дигар рафтан ҳамин як оба магарам 10 бор бигзари, як оби сурхоб доранд. Мега, фасли баҳор буд, об тезтар буд. Раҳматӣ нақл мекунад. Мега, дар ҳамун соҳил омаде, мега, як кампирак шиштагиай қати навасаш, кампири пир. Акво наметунан оба бигзаранд, охи об тезай, чапаш мекунад. Баъд мега, гуфтам, ки биём, омад, дар пуштам биши, бигзарун. Омад, дар пушторам суворш кардам. Мега, кампира гузарондам. Ай усо кампири пир, қариб 100 сола. Баъд ака дуо метам: «Худованд ҷувонамаргат бикушад, дар мотамакат бишинам». Баъд меган, васаш гуфт, ки охи Муҳаммад, ту чӣ гуфтести? Ай об гузару дуош, ай хок дар даҳану бе чӣ гуфтам. Кампир дигар ақлша гум кардааст, фуромӯшхотир шидааст, наметавонад чӣ бига. Ай шодира бибине, ҳамин мардам бибине, агар дар ҳолати ақлаш дар ҷо буданаш мегуфт, кофир мешид, наузу билло. Касе бига: «Парвардигоро, наузу билло, ту бандаи ман ҳастӣ», кофир мешава. Аммо аз шиддати хурсандира забонаш дига гапша нагирифт. Аз шодира гуфт: «Худованд ира мебигзара». Мо забонро нангарему қолро, мо дарунро бингарему ҳолро. Ана баъдан дар саҳиҳай, дар ҳар ду омадааст, ҳам дар Саҳиҳи Бухорию Муслим, ки фаллоҳу ашадду фараҳан битавбати лабди лмуъмин мин ҳада бироҳилатиҳи ва зодиҳи ва таомиҳи. Худованд мега, ба тавбаи бандаи муъмин аз ҳамин мард дида хушнудтар мешавад. Шумо ки тасаввур кунед, Парвардигори бениёзе, ки на эҳтиёҷ ба тавбаи мо дора, на эҳтиёҷ ба намоз мо дора, на эҳтиёҷ ба рӯза ва закот мо дора, парво надора, аммо бибине, ки бо аз тавбаи мо хушнуд мешавад. Аз ие ки мо ислоҳ мешавем, Худои бузург хушнуд мешидааст. Пас бояд мо кӯшиш кунем, хушнудии раҳмати Парвардигорро ҳамеша ба даст биёрем, ҳамеша кӯшо бошем. Гар биронӣ ба гуноҳони қабиҳам зидари хеш, ҳам ба даргоҳи ту оям, ки латифӣ ва хабирӣ. Даст бар домани авфат занаму бок надорам, ки каримӣ ва ғафурӣ ва раҳимӣ ва ҳалимӣ. Ин хел Худои бузург дорем. Шахсе ки хел Худои меҳрубон дора, хушо ба ҳолаш, ҳаргиз дер намешавад. Бояд ки тавба кунем, бародарои азиз, ислоҳ талаб кунем аз ин Худои бузург, зеро ин Худои меҳрубони мо бениҳоят тавбапазир аст, нисбати бандаҳо бисёр меҳрубон аст. Дар хабар омадааст, ҳадиса Имом Термизӣ ба исноди ҳасану саҳеҳ ривоят мекунад, ҳамчунин дар Сунани Ибни Моҷа аст, аз Абдуллоҳ ибни Масъуд разияллоҳу анҳ, ки Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: аттоибу мин аззамб каман ло замба лаҳ. Тавбакунанда аз гуноҳ мисли шахсест, ки аслан гуноҳ надорад. Шумо мефаҳмед, шахсе ки сидқан тавба мекунад. Гӯё гуноҳ надорад, зеро Худои Таоло гуноҳҳои мардака маҳв мекунад. Имом Табаронӣ дар Муъҷами Кабир ба исноди бисёр ҷайид қавӣ ривоят мекунад аз Аби Тавил Шатбил Мамдуд, саҳобии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки назди ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам омад, гуфт: араайта ман амила зунуба куллаҳа ва лам ятрук минҳа шайъан ва ҳува фи залика лам ятрук ҳоҷатан ва ла доҷатан илла атоҳа фаҳал лизалика мин тавба. Гуфт: ё Расулаллоҳ, бибин, гуфт, як шахсе ки аз ҳеҷ намуди гуноҳҳо рӯ натофтааст, ҳамаи гуноҳа кардааст, рӯш сиёҳ ки ба ҳамаи маъсиятҳо олуда аст, дар баробари ин ҳеҷ хоҳиши нафсониша тарк накарда, ҳар чӣ ки дилаш мекашид анҷом медод. Ҳамин одами фосиқу фоҷир оё тавба дорад? Оё Худои Таоло гуноҳи ҳамин мардака мебахшад? Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фаҳмид ки мард дар бораи худаш гуфтааст, замони ҷоҳилияти пеш аз исломиш. Гуфт: фаҳал асламта? Ё Абу Тавил, гуфт, бисёр қадаш баланд будаст ин марда. Абу Тавил яъне падари дарозӣ. Арабҳо ҳам хеле феъл доранд, вақте ки масалан ба як кас кания мемонанд, ҳамун баъзан мебинанд шаклу сурати зоҳириша мебинанд, сифатоша мебинанд, ба ҳамун кунияша метанд. Гуфт: оё ислом овардӣ, мусалмон шидӣ? Гуфт: фаамма ана фаашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ ва аннака расулуллоҳ. Гуфт: ё Расулаллоҳ, ман ҳамеша гувоҳӣ метам ки нест маъбуди барҳақе магар Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ва бар ин ки ту расули барҳақ, фиристодаи барҳақи ӯ ҳастӣ. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаш, гуфт: тафъалу лхайрот, тафъалу лхайрот ва татруку сайиот фаяҷъалуҳунна Аллоҳу лак хайротин куллаҳунна. Гуфт: мин баъд фақат кори хайро некун, гуноҳҳоро тарк, дига ба гуноҳҳо бозгашт надошта бош, ба гуноҳ дига бозгашт накун. Дар иваз Худои Таоло ҳамун гуноҳҳоеро ки пеш аз ислом карда будӣ, ҳамун маъсиятҳое ки карда будӣ, ҳамаша ба ҳасана мубаддал мегардонад, ҳатто гуноҳ та ҳасана менависад. Ин мардак ҳайрон шуд, гуфт: ё Расулаллоҳ, ва ғадароти ва фаҷароти? Гуфт: ҳамаи ҳамун ғадри хиёнаткориҳое ки нисбати Аллоҳ кардам, ҳамаи ӯ фаҷру зиноҳо ва ҳаромиҳое ки ман кардам, ҳамворам Парвардигор ба ҳасана мубаддал мегардонад? Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфт: наам, бале. Ин мард гуфт: Аллоҳу акбар, садои такбир дод. Фама зола юкаббир ҳатта таворо, то замоне ки ай чашму мега пинҳон нашуд, ҳамо Аллоҳу акбар гуфта мерафту мард бо ашки дида дар чашмаш, ки бибине ин Худои меҳрубону нозанин гуноҳи бандаҳоро вақте ки тавбаи сидқӣ кардан бо ба савоб мубаддал мегардонад, номаи аъмолмона сафед мегардонад. Ҳазрати Шайх Атор як қиссаи аҷибе овардааст дар Мантиқу Тайр. Мефармояд, валлоҳу аълам, дар Мантиқу Тайр нест, дар Илоҳинома аст, бубахшед, дар Илоҳиномаш. Чунин нақли дуруст аст аз Паямбар, ки ҳақ гӯяд ба банда рӯзи маҳшар, ки ай банда, биёву нома бархон, ки то чӣ кардаи умри фаровон. Аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам мега, ривоят мекунанд. Афсӯс ки вақт мукам аст, мо ҳам фақат шеъра гуфта метавонем. Иншоаллоҳ ҳадиса дар ҳамин мавзӯъ, ҳадиси саҳеҳи дигар ҳам аст, ки айни ҳамин чизеро ки Шайх Атор овардааст баён мекунад ба исноди ҳасани саҳеҳ, ӯро Термизӣ ривоят кардааст. Иншоаллоҳ ҳафтаи оянда дар ибтидо аввал ҳамин ҳадиса мегирем. Яъне ки аз Расулуллоҳ мега, ривоят аст, ки фардо рӯзи қиёмат Худованд ба банда номаи аъмолаша метаб, мега: ку аки номата бихон, ки дар муддати умр чӣ кор кардӣ? Чу банда нома бархонад ба як бор, чу банда нома бархонад саросар, набинад ҷуз маосӣ ҳеҷ дигар. Вақте ки банда номаи аъмолро тамошо мекунад, сар то сар сиёҳай. Мо худмо ҳатто тасаввур намекунем, ки дар ин рӯзо чӣ қадар гуноҳ мекунем. Як сухани дурушт дағале ки ба модарат гапгардонӣ мекунӣ, чунон гуноҳе ҳаст, ки қасам ба худо, аз кӯҳи Уҳуд вазнинтарай. Аммо мо намефаҳмем. Дили як мусулмона вақте ки ба беҳуда озор метӣ, чунон гуноҳе ҳаст, ки аз кӯҳи Уҳуд гаронтар аст. Аммо мо ҳис намекунем, дар як рӯз дили 100 каса меозорем. Як фитнае ки мекунӣ, валло, аз 100 кӯҳи Уҳуд гаронтар аст. Ҳамаи ҳами дар номаи аъмол мусабт аст. Киромул котибин ҳамаро менависанд. Хиёл мекунем гуноҳ надорем, аммо фардо рӯзи қиёмат вақте ки номаро дар дастому метан, чӣ банда нома бархонад саросар, набинад ҷуз маосӣ ҳеҷ дигар, чӣ дар нома набинад ҷуз сиёҳӣ, забон бикшояду гӯяд: илоҳӣ, ба дӯзах меравам зинбори тобон. Вақте мебинад, ки амалҳои ҳасанаш андак андакану тамоми номаи аъмол ҳама сиёҳай, талхаш мекафа, мега: парвардигоро, ба дӯзах меравам зинбори тобон. Ҳаққаш гӯяд, ки пушти нома бархон. Амри худо мешавад, ки аки номаро бигардон, пушташа нигаҳ кард. Чӣ пушти нома бархонад ба як бор, чунин ёбад навишта: охири кор бадиро чун пушаймон гашта бошад, ҳаққаш 10 некӯӣ бинвишта бошад. Ба ҷои як бадӣ донандаи роз набишта бошадаш 10 некӯӣ боз. Вақте ки пушти номаро мебина, азбаски ин банда тавба кардааст аз гуноҳҳо, дигар ружӯъ ба ӯ гуноҳҳо накардааст, худои таоло дар ивази ҳар як гуноҳе кардаш, мега, 10 амали ҳасанаш навиштааст. Чу банда он бубинад, шод гардад, зиҳи банда зи ғам озод гардад. Шод намешай. Дар ҳамин дунё як каси як порчаи замина битад, ай шодира дар киртат намегунҷиву. Вақте ки номаи аъмолут сафед шид, охи худои таоло ҷанната барот ҳадя мекунад, аида шодӣ зиёдтар мешавад. Ҷаннатеро ки дигар на марг дора, на охир дора, на фақр дора, на беморӣ дора. Ба ҳақ гӯяд, ки қайюми мутлақ, надидам аз киромул котибин ҳақ. Мега: парвардигоро, ин киромул котибин ҳамаи гуноҳҳои маро нанавиштиянд, ки ман дорам гунаҳ зинбеш бисёр, ки нанавиштам бар ман он ду ҳушёр. Баъзе гуноҳҳои андаке карда будум, ӯро нанавиштиям, таркиш кардиям. Бифармо, бар мани мискин нависад. Бифармо, шукр парвардигоро, ҳаморо бинависад, зеро ки тоба карда будам. Вале чун он навиштанд, ин нависанд ва дар ивази ҳар гуноҳе бо 10 савоби дига ман бите. Ҷонаш дамида, ки ай дӯзах наҷот ёфт, бо бубинед, чӣ қадар забонаш дароз шуд. Инсон ҳамеша ҳами хелай, на ба моли дунё сер мешава, на ба тоат ибодат сер мешава, агар инсони солеҳ боша, на ба хондани илм. Шахсан ман олим касеро мегӯм, ки то вақти мурданаш аз илм сер нашава, ҳамеша дар талаби илм боша. Ӯ касе ки як замоне 5 солу 10 солу 15 сол хонду, баъд аз ӯ дигар китобҳоро таҳ карди, як сол партов, ӯ олим нест, ӯ ҷоҳилай. Бигӯ, то бар мани мискин нависанд, вале чун он навиштанд, ин нависанд. Пайғамбар аз чунин гуфтору кирдор бихандиду шудаш дандон падидор. Ҳазрат мега, чунон табассум мекард баъди ҳамин қиссара кардан, ки дандоноша ҳатто дидем, дандонои зебову мисли шир сафед шад. Пас он гаҳ гуфт бо донандаи пок: зиҳӣ густохӣ охир аз кафе хок. Ай худои бузург, гуфт, ҳамд сано тура, ки аз як каф хок инсона халқ кардӣ, бо ин қадар бебокш кардай, ки ба ҳеҷ чашмаш сер намешавад. Хуб, дар ҳамин ҷо суҳбатмона ба охир мерасонем, зеро вақтмо тамом шуд. Иншоаллоҳ, мо ваъда кардем, ки дар мавзӯи тавба муфассал суҳбат мекунем. Ҳафтаи оянда аз ҳамин ҷое ки қатъ кардем суҳбатмона, агар худо имкон мо дода боша ва насиб мо гардонда боша, суҳбати худо давом хоҳем дод, иншоаллоҳ. Ва охиру